ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. Духтаро, имрӯза влоги мо бигӯем, ки аз торгови центр сар шид, торгови центри пешихона. Инҷа мо ҳама оилавӣ бигӯем, ки имрӯз ба тамошо омадем, кӯдакоро гуфтем камтар хирсан кунем. Чӣ хеле ки шумо медонед, дина кӯдако бо ма буданд. Дига магазин рафта будем, дар уҷарам дар мошинчо шинонда будем кӯдакора. Бо ин рӯз хостанд, ки бо дар мошинчо бишинем. Дадаш ваъдашон карда буд, барои ҳамин бигем камтари дига видео кардам. Инҷа бигем мошинчоҳои сирха вибр карданд Аҳмадҷон Эмомалҷон. Дар якташ Аҳмадҷон шиштай худаш ҳай карди, сай пул дар дасти ма. Бовар кунӣ, ай тани вай ма тарсидистам. Бигем чанд ҷора зад, чанд чидам пешмон буд, клет кард. Мегум оста ҳай ки иҷа боша. Дадаш Ана кичку меша. Ина поезд. Поезд, да. Ана поезд. Гудок, гудок. Гудок. духтарои ҷа мо боло биромадистем чорум этаж. Барои ҷои бигем чорум этаж ҷои кинотеатрай. Бисёр чиҳое ҳастай, ки ҷои кӯдако бозӣ мекардагирам ҳастай. Духтарои ҷа бигем звука паст кардам, чунки беҳад овози мошинча ҳай, овози музика ҳай. барои ҳама бигем, ки беззвук кардам. духтарои ҷа мо билет гирифтестем, кӯдако бигем мультик тамошо мекунем, гуфтанд кинотеатрда. бовар кунен, да ҳамун ҷарам тоқат намекунанд, барои чӣ ки дар кинотеатр ним соат реклама мешавад, чӣ хеле ки медонед шумо. баъд бигем ки ёки кино ҳам мультик сар мешавад. мультика хучон вибр кардам, беҳад мультики хуш буд, маъқул шид, дадашда маъқул шид. лекин и кӯдако 10 минутам нашиштанда. мо қатъи Эмомалҷон мебуроем, бо баъд кино дуромадем. барои кӯдако мультик. Шти да кино.
намон ки дар кино бишинем. дар нисби кинош мультикаш хе рафте мега. Дадаш қати Аҳмадҷон шишта ира бине. Буромадай даиҷа мара мега бу дига ҷо барин. Иси нигоҳ кун мара. Мара нигоҳ кун. Қар кади? Барои чӣ қар мекунӣ? Аллоҳ. Иси нигоҳ кун. Мара нигоҳ кун. Почему не хочешь? Мара гуфти кино мерем, кино ина кино омадем. Чӣ ба тамошо накардӣ? духтаро бо мо Макдоналдс омадем. ҷои парак буд омадан. ишқ леб ки чи киноро тамошо накардан. Бо Макдоналдс овардем шуна. Ди чӣ овардан та? Гишнавонди? Да. Чӣ гиш навонди? Мороженка ки? Меня... Не, это газ, это мой. Омадем бо иҷо иҷтимоъ. Ман Макдоналдс чиқадр дӯст медорам.